салом алейкум бародаро. Кайса ки аппарати дуи блок дар кор боша маромад метавонад заказ кунад. Кадом размери хоҳед ҳамон размер тайёр карда метем. Доставка то душанбе мегирем мебарем. Нархаш 42000 сомон бародаро. Автомат мебарад, ручной мебарад 40000 сомон. Лентадор, мешалкадораш. Фуратон свети мекунем, фуратон дизели мекунем метавонед. Фақат заказ хатай тайёр надорем. Барои заказ номеро 94 47 65 65 метавонед занг занед, заказ кунед. Мотораш 1,5 литр 2 литр тавакка мехӯрад дар 1 соат. Размери кирпичи лӯй блок дар 1 соат то 300 донара метавонед бирорӣ. Размери кирпичи пухта то 1000 донара дар 1 соат метавонед бирорӣ. Истеҳсоли Ӯзбекистон аст. Таги бироварданашам нишон медиҳам, метавонед тамошо кунед. Номероро дар таги видео мемонам, метавонед занг занед, заказ кунед бародаро. барои кирпичи калон майда задан муштуки сир харидем, ҳамхел ду муштук метавонем, я так стандарт метавонем, я так кадом размери хоҳем ҳамон размер метавонем, метавонем бирорем. Фақат заказ кардем дар муддати 15 деридер 20 рӯза то душанбе омада мерасад. Ози чиқе дидетин ин размери стандарт аст. Размери кирпичи пухта 6 мешавад, 9 мешавад. Айси мо метавонем регировка кунем. Агар як қолаб хати бигирем бо 1000 сомон арзон мешавад, 39000 мешавад. Агар ки ду қолаб хати бигирем 42000 сомон, хай бо камтарак муомила мекунем бародаро. ай бародаро, хоҳиш мекунем ки конкретно харидор бошем, метавонед занг беҳудаву баҳуда илтимос ҳамин гапо ки ғам натем, бирен тирсем аҳолпурсӣ кунем гапо ки ҳамаро аниқ кунем, баъд занг бизанем. Занг мезанем оли бо ман маслиҳат кунам, оли ҳамин маслиҳатота бикун, ҳамсоят қати хеш таворот қати, баъд биё занг биза бигӯ ака ина ман заказ мекунем, дар муддати ним хабар тайёр мешавад, биги биёрша. Маслиҳатото накунем, баъд метавонем бачаҳо занг занед, заказ кунем. аппарату 100% гарант чиқати мебирорад. баъзе нафаро мисол ҳавидаш наметавонем бироварда, баъзе ҷода хокш намешавад, иш проблемаи мо нест бародаро. Ин проблемаи мо нест, ин проблемаи шумо. Вақте ки шумо наметавонед, кор намекунед, мисол ёки истифода бурда наметавонед. Баъзе мисол коргар мегирӣ, коргар меяд хишм мета, як рӯз ним рӯз кор мекунад, мепартояд мебарад, намегӯяд ки мара хишм надод, ман кор намекунам, намешавад мегӯяд, баъд мисол шумо рӯафтода мешавед. Ба ҳавои худи 100% мебирорад бародаро, 100% мебирорад. Хокут агар ки қим надошта бошад 100% мебирорад.